ман Зуҳуршоҳ айни ҳол алифро дар Амороти Муттаҳидаи Араб муаррифӣ карда истодаем. Тақрибан 5 сол пеш бо якчанд алифёни фаъол ба Тошканд кӯч бастем. Дар Тоҷикистон вақте ки алифро соли 2014 таъсис додем, ширинтарин ва беҳтарин давраҳои кориам ҳамон 5 соли аввал буданд. Чунки бо чунин шахсони ғайриоддӣ ва намунавӣ бо мисли Абдулло Қурбонов ва Фирдавс Мирзоев якҷоя кор карда аз онҳо ҳар рӯз илҳоми нав мегирифтам. камбудиҳои худамро дарк мекардам ва барои расидан ба он меъёрҳои қулагое ки ин шахсони бароям азиз гузоштанд талош мекардам. бо муриди замон аз 3 нафар бо 10, 20, 50 бештару бештар расидаем ва ҳар яки мо аз талошҳои якдигар илҳом мегирифтем. аз чашмони ҷавони бетаҷриба вале алловаш баланд. қиссаи алиф ин қиссаи ҷуръат аст, қиссаи хоксорӣ, инсондӯстӣ, фидокорӣ ва муттаҳидии мо бо мақсадҳои бузургтарин. қиссаи алиф ин қиссаи ҳар як бандаест ки ба худ ва наздикони худаш ваъда медиҳад ки ҳамчун инсон ва мутахассис беҳтарин версияи худ мешавад, ҷомеаашонро пеш мебарад, чунки кӯмак ба дигарон аз худи инсон сар мешавад. дар ин 10 соли охир бисёр чизҳоро омӯхтам ки бо рақаму сандуқу қарзӣ нишон дода ғайриимкон аст. чизҳоеро фаҳмидам ки бо пулу мол баҳо дода намешавад. бо чашмони худам мушоҳида кардам ки нобаста аз вазифаву донишу сину сол чӣ тавр инсон метавонад хоксору боахлоқ бошад, инсони ҳақиқӣ бошад. ва афсӯс баръаксашро ҳам мушоҳида кардам ки шахс роҳи каҷро интихоб карда дар назди чашмони худаш ҳам меафтад. вале азизон, нобаста аз ҳамаи буҳронҳо бо талошҳои ҳар яки шумо дар алиф чунин таҳкурсӣ сохтем ки бароямон ягон мушкилӣ монеа намешавад. ин таҳкурсӣ ба мо кӯмак карда истодааст ки дар чунин замони кӯтоҳ аз Тоҷикистон ба бозорҳои ҷаҳонӣ бароем. аввал Узбекистон, акнун Покистон, Бритониёи Кабир ва Амороти Муттаҳидаи Араб. тасаввур кунед ки мову шумо дар самти технологияҳои молиявӣ ва тиҷорати электронӣ инқилоб карда истодаем. на танҳо дар ватани худамон, балки дар дигар кишварҳои зебо низ ба мардуми зиёд хизмат карда метавонем. ҳамаи ин дар давоми 10 сол ва ҳамаи ин натиҷаи ҳаракатҳои ҳар яки шумо алифёни азиз. дӯстон, чӣ хеле медонем мақсади алиф ҷаҳоншавӣ аст. тавассути технологияҳо ва молия зиндагии мардумро осон кардан ва илму маорифи замонавиро дар сатҳи олӣ бардоштан. айни замон мо 3 роҳи асосӣ дорем ки моро ба ин мақсадҳои олиямон мерасонад. мехоҳам барои ба даст овардани онҳо бароятон якчанд тавсия диҳам. якум, бо ин фарҳанги зебоямон ва мафкураи ғайриоддиямон мо бояд аз паси инқилоби дигар кишварҳо низ шавем. пеш аз ҳама инқилоби дилҳояшон, боварияшон. барои ин мо бояд ҷаҳонбинии худро равшан кунем ва аз ҳама муҳим забон омӯзем. муҳимаш забони англисӣ. дуюм, дар фикри дигар кишварҳо буда мо набояд ватани худро фаромӯш кунем. чӣ хеле ки медонем айни ҳол алиф бештар дар Душанбе ҷояшро то андозаи хуби мустаҳкам кардааст, вале дар минтақаҳои дигари кишварамон мардум зиёд ба кӯмаку хизматрасониҳои мо ниёз доранд. мо бояд қалбҳои онҳоро ба даст оварда зиндагиашонро боз ҳам осонтар намоем. дар ин кори нек дастгирии ҳар яки шумо хеле муҳим аст. мо бояд аввал аз ватани худамон сар кунем. бояд кишварамонро инноватсионӣ гардонем, то ки мардуми мо мисли дигар кишварҳои пешрафта аз технологияҳои молиявӣ баҳра баранд. аз дил хоҳ давлат интиқол қабул кунанд, бо телефону соату ғайра ва ҳатто бо скани рӯй пардохт кунанд. ва шояд ин дафъа ин ихтиёроти мо бошад. дӯстон, мо бояд ҳам барои якдигар ва ҳам барои дигарон намуна бошем. бигзор аз фарҳанги мо омӯзанд, системаҳои худро рушд диҳанд ва бо мо зиндагии мардумро беҳтар намоянд. беҳтар шудан масъулият аст, вале ки намуна шудан шараф аст. сеюм, мо бояд ҳамеша технологияҳои навинро дар корамон истифода барем, чунки дунё дар як ҷой намеистад
ва ҳамеша навоварӣ талаб мекунад. олами технология, хусусан зеҳни сунъӣ ва шартномаҳои доно дар асоси блокчейн ёки смарт контрактс бо суръати баланд тамоми дунёро иваз карда истодааст. кори мову шумо таҳти таъсири чунин равандҳо қарор дорад. ин маънои он дорад ки алиф дар 10 соли ояндааш бояд аз ин пешравиҳои ҷаҳонӣ яъне фоидаи зиёде ба даст орад. дӯстон, дар қатори ин корҳо мо бояд ба худ якчанд савол диҳем ки оё коре ки карда истодаем мақсадаш дар чи аст? оё мо дар бозор аз рӯи ҳамаи параметрҳои бароямон муҳим рақобатпазир ҳастем? мақсадамон танҳо даромад гирифтан ва бо он қаноат кардан аст? ба қавли русҳо шояд мо дар зона комфорта руст мондаем. ва агар руст намонда бошем, пас ба ҳамаи мақсадҳоямон аллакай расидаему дигар коре намондааст. мо чӣ навовариҳоро карда истодаем? ва аз ҳама муҳим, ҳар яке мо дар алоҳидагӣ барои беҳтар шудани худ ва алиф дар умум чӣ кор карда истодаем? ҳама ин саволҳо азизон моро бо мақсадҳои алиф бармегардонад. мақсадҳое ки ба алиф омадем, дар назди худ гузоштем, ҷуръат карда ин масъулиятро қабул кардем ва ваъда додем ки бо алиф худро ва атрофиёнро беҳтар мекунем. дӯстон, мо масъулияти боварии ҳар як мизоҷонро дорем. мо сабаби хушҳолии онҳо ҳастем. дар давоми ин 10 сол ҳар яки мо аллакай бояд дарк карда бошем ки ҳамаи ин дастовардҳо бе фарҳангу арзишҳои олии мо намешавад. танҳо хоксорӣ, инсондӯстӣ, ахлоқу одоби хуб бо виҷдонӣ ва шаффофият моро ба ин рӯзи нек расонид. به این ارزش‌های نه که ما تکنولوژی و صندوق قرضی و غیره معنی ندارد. بدون آنها همه چیز از دست می‌رود. ولی همه چیز می‌رود و آدمگری می‌ماند. چون که کفالت و ستون اساسی الف این وجدانی پاک و اخلاق انسانی هر یکی ماست. عزیزان، باری دیگر با خود و شمایان خاطررسانی میکنم دوستان که قصه الف قصه عهده‌داری، فداکاری، اخلاق عالی و ارزش‌های نیک بود و میماند. بیایید با هم این قصه زیبا را دوام دهیم و همچون میراث پرقیمت و بزرگ برای نسل‌های آینده گذاریم. با شما میفخریم عزیزان. الف از شماست و بگذار همیشه زیر سایه شما بماند. سلامت و بود باشید. ما شما را